ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур аз як хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаи мо дар бораи печкаҳои навомад мешавад. намудаи навш омадагия ҳам кумрияй ҳам ҳизм печкаҳо ҳамаш пломба қатъия бардор. ҳозир дар давоми навор дар бораи ҳамин печкаҳои терминатор ба шумо маълумот метиҳем. барои чи терминатор гуфтаистем беҳад печкаҳои бақувватанд. ҳозир худтон шоҳид мешавед ки ҳамин печка дар ҳақиқат бақувват бардор. навоша мо навора сар мекунем. хоб ин печка чӣ дора? аввал размерош авай кунем. размерош дарозиш 78 размерои тозаша мегем. фақат 78 сантиметр дарозиш. мана худтон бинед дажи 79 78 ним. хоб паҳмиш бошад 38 бардоро. хоб чӣ дора? мана як тана хеле шикоф дора барои қарабоӣ монда. бо ина гирдоша аҳамият тем бародоро то карни станоқати хеле вай кадага хушру плотна мешинада. кумур алов куненам ягон газ пазиш намебура. ина нигоҳ кунед 0 кадага полни. хоб ана ишба ишам ҳам хел дегои майда даст сковородкай любой чида меша. ишам ҳам хел то карни станоқати оҳанош оҳанои 0.5 миллиметр баъзи ҷош 0.6 ҳам мебурояд. беҳад хеле вазминай. ва метавонед иша бигӯем бо дег монен. ина бемалол хонадан мешавад, банядан мешавад, об гарм кидан любой чида мешавад. баъд анаи чугунша бинем бародаро чӣ хел чугуни калон дора. ино 10 солаҳо иншоалло кор метиҳад. 10 солаҳо. баъд нашоти ҳезмои калон. шумо ба ҳузур ҳезмои калона ками камаш 50 сантиметр. баъд далшед айвай дарозшам бемалол монда мегирад. мерава болош уклонай. хоб анаи даршам хушру маҳкам мешавад. кумурда бемалол мешавад бародаро. хоб размери ғавси оҳаноша гап занем 0.5 миллиметри тоза оҳани болош той неҷаша. мана той неҷаша 0.5 миллиметри тоза ғавс махтон бинед. хоб ана исш боша тоза 0.3 миллиметра. ана ҷои асосиш ҷои алов дар мегирифтагиша хел ғавс кадага болоша исмш боша 0.3 миллиметра. баъд ана дурум боша ана хел рафтагия. мана той ҷара чугун мешава нишон додем кози баъд ана хел уклон мерава болош ина дудуш буромада мерава. баъд қафош. қафошам ҷо дора. ина қарабоӣ мемонен чизе мемонен. ҳозир исутовотида рӯшанида. мана бародаро қафош хеле ҷо дора. иҷа қарабоӣ медорояд, чойник медорояд, сковородка медорояд. хоб бо ҳамин роли микроволновкарам ҳамин бемалол бозӣ мекунад. роли микроволновкара гарм када метиҳад. мисол гармиш мераса ҳаминҷада. хел махсус ҷо кадага бо метавонед ай оҳаноша бурида партоед. як тарафша агар касида хеле неудобни боша як тарафша бурида мепартоед хеле хушрӯяк ҷо мешавад. хоб ана акнун ай пешбо нишон бутем. хоб ман ай тағорача барои хокистаргирӣ бародаро. хокистарҳои майдаш дар ҳамин тағора автоматически меғалта худаш хеле тағораи калони дароз дора. баъд дигароша айҷаш мегирен мондаги хокистарҳои калона. баъд ғавси оҳани иҷаш. иҷам тоза 0.3 миллиметра мо чен карда пафакту гап задестем бародаро. 0.3 миллиметр бигирен рулеткара аввал бинен 0.3 миллиметр чанқа ғавс меша. баъд чӣ кунед касоне ки намефаҳманд болош чӣ хел гуфтем 0.5 миллиметра. хоб акун нарх навошта мегзарем. размероша гуфтем. размери болоша гап назанем. ай замин то болои вая мана 49 сантиметр бародаро. 49 анам хел беҳад печкаи бақувват беҳад печкаи зур. идам истеҳсоли ӯзбекистон бародаро 100% гарантиш қатӣ. мана касида чандта дар кора муроҷиат мекунед. баъд ягон одамои точкадор боша ясм дусм барои чойпулӣ фурӯхтанӣ ҳам боша. ина марҳамат оптавикодам метем. лекин фақат пули наличида насият дода наметавонем бародаро.
ира мо як тиша кушодагием, дигарош ҳамаши хеле вай дора. Пломба қатъия, вале шикоидаги неста, ҳамаш мақсад пломба қатъия мана. Ҷашам дарошам мана. Полни вале пломба қатъия. Поли қақати якта мезани ӯ мешава мана. Иношам пломба. Полни хел нап панав истодаги рос, ай вай омодаги ай. Ай Ӯзбекистон. Хоб нарх навош бародаро. Нарх навоша гап занем, ай ҳама қизиқи шава. Нарх навош 1500 сомони ай. 1500. Раҳои наздик да даставкаш бепулай ай ҳисоби мо мешава. Раҳои дур боша маслиҳат мекунем. Хулас мошинои мо то Душанбера, то Қурғана, ису то шаҳри Туз Қабадиён, исунуш то Калхозобода мошиномон ҳаст. Ҳами раҳи роста даставка бепул. Точка я точка мерава, ай ҳамуҷа мегиред. Хоб бародаро, каси да дар корай, нархҳоро гуфтем. Рақами телефон дар рӯи экран мешавад. Харидорои аниқ мана марҳамат муроҷиат кунед. Кумурда мешава ҳезим дан бародаро. Бо дили пур гирифтан бигиред.